салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Коғорон, ҳафтум дарвоза, рияди шашам. Барои шумо жемпирои туркиро абзор мекунем. Инамҷа новинка омадагиян. Жемпирои турки дона 250 сомон. Ё новинкаан, молодёжни. Ина чиёшонро бибинед. Остиношон дига хеле фирмашон Канес будааст. Ина марҳамат, расветкаш чандтай апа? 10 та расветка дора. Инҳоз ман расветкаша иҷа шуморо нишон метавам. Хушбак бибинем расветкашон. 10 намуд расветка аями ҳастай. ин размерашон стандарт будастанд, стандарт ҳастанд. Аями сафед саркадаги, кабутсия, дигари бур, сирх, ҳамаи расветкаш ами дуконда ёфта метавонӣ. ҳафтум дарвоза, бозори нав, шашум рияд. Ами примерно шашум ҳафтум магазинай. Ё магазино чи надоран, номер надоран пакаоли. Номерашона назадан, барои ҳамун шашум рияд меен. Шумо метавонед ки амиро дастрас кунед. Бо иҷода ҳастай жемпирои дарозшон, ём туркиян. Ина марҳамат. Ё ранги бофтагӣ мегана ёра? Вязани жемпир, ина ишам турецкия. Чанда донаи ё? 280. И 280 буда. Ишам безразмерни, а? Ҳамаша ин фирмаи Канес буда. Фирмаи тозаш Канесай. Хай бофтагира бо шумо мефаҳмед, миёнбандам дора. Миёнбандшам аҷоибота. Ина ман дуртар мегирам. Шумо хушрӯтар мебинед. Набод айёра асар ки апаҷон. Айёра чӯб қа нишон ти апа. Иёра тамом. Ина тарафа нишон ти. Ё чанда? Ино 250. 250, ҳа? Не 250. Ям фирмаи Канес ё дига фирма? Гема, ҳа? Тоза туркӣ. Безразмерни. Ина марҳамат. Касе ки чияй харидорай, мо да занг занам, мо номерои телефона мемонем. Ина ям жемпири турецкӣ бофтагӣ. Ям фирмаи Канес будааст. Безразмерни. Сирхиш неки ниҳоят ғавсай. Нархиш чандай? 280 сомон нархи дона ҳай. Тамом. Иша гирифтем. Ё чанд яна па ина миё? Ё 250 дарозана. Ям безразмерни. Инашам безразмерни стандарт дастам. Ё расветкоша? Фирмаи Канес. Ям Канеса, я? Инам фирмаи Канес. Пад наметана па? Не набояд. Ё 1 кило 200 грамм вазн. 1 кило 200 грамм вазн доштае, вазнаш. Ина пуштдагиё чанд нишон те? Ино 250. 250. Ям он фирмаи Канес, а? Нархи дона 250 сомон. Ина касе ки мехоҳа доставка, мо доставка дорем. Тамоми ҷо доставка дорем. Марҳамат, занг бизанем. Ё аям кадомошон не бологиёй. Расидкои боло ҳан. Қай нами расидкои боло ҳан иҷада. Иҷа аптовияй. Мисол тез занг бизанен, тез харидорӣ кунед ки тамом шиданаш мумкин ай. Чи баки иҷада бисёр одам я харид мекунан. Ина ё чи туникан ё чи ан? Двойка. Ё двойка ҳан. Ай двойкотон чанда? Двойкомон 180, 190 сум двойкаи туркиян, ё? Ҳа? Турки двойка. Ту размери чанда дорен? Ям стандарт. Спушни рукава хати ина стандарт. Марҳамат бибинен. О иҷада ҳастай расветкош. Ина марҳамат ман ай дуртар мегирам. Ина бибинен. Миёнбанд дора. Миёнбандшам ҳастай. Баъд кушодтар мешавад. Размершон стандарт ҳастай. Чанд расветка дорен айё? Ай се расветкаш бози дани время ҳастай. Хай инаи жемпирчатон чи? Ай тамом шид? Ай тамом шида бо бори навшон иншоалло ба қарибӣ мешавад. Касе ки мисол доставка мехоҳад, мо гап мезанем. Иҷа аслан ҳамаи чизаш турецки ай. Ҳамаи чизаш турецки ай. На марҳама навш болода ҳастай. Ҷинсовка чандай? Халат ҷинсовка. Ҷинсовкашон ина арзон будай. Тоза турецки ай. Тоза турецки 160 сомон арзонак. Баъд размери чандай? То размери чандай?
نداره؟ بیز رزمیر نیه؟ نه نه. هستم. ها؟ هستم. رزمیر دوره نه؟ نه رزمیر دوش تابدستان. کسی که توریسکی ده هواس دوره بوکی سربلند باشید، عبود باشید، مرحمت زنگ بزنید. ما در خدمت شما.